ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Имрӯз мо сари боз як масъалаи муҳим дар бораи пешгирии садамаи роҳу нақлиёт суҳбат мекунем. Бинобар ин мутахассисонро ба ин студия даъват намудем. Меҳмонони азиз, ба студияи телевизиони Симои Мустақили якум хуш омадед. Пешгирии садамаи роҳу нақлиёт чунин аст мавзӯи имрӯзаи Печутоби замон. Инак дар бораи вазъи садамаи роҳу нақлиёт дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти суғд навори муқаддимавии барнома маълумот медиҳад. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед. ин садамаи нақлиётӣ дар ҳудуди ҷамоати Йова рух дод ва дар натиҷаи он марди аробасавор ба ҳалокат расид. ҳодиса санаи 12 октябр дар километри 292 шоҳроҳи душанбе хуҷанд рух додааст. ронандаи 44сола Сафарбек Шарипов аз ноҳияи Спитамен бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста сокини ҳамин ноҳияро пахш кард. дар натиҷа шахси ҷароҳат бардошта фавтид. аз рӯи таҳлилҳои кормандони бозрасии давлати автомобилии вилояти суғд сабаби асосии рух додани ҳодисаи мазкур ин беэҳтиётии ронанда маҳсуб мешавад. соли равон дар вилояти суғд 181 садамаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷаи он 102 нафар аз ҳаёт маҳрум шуданд. агарчи шумораи садамаҳои роҳу нақлиётӣ дар вилояти суғд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 39 ҳолат кам шудааст, вале шумораи фавти сокинон дар натиҷаи ҳодисаҳои нохуши садама 18 ҳолат зиёд аст. бино ба маълумоти кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилояти суғд бештари садамаҳои нақлиётӣ бо айби ронанда сурат мегирад. масалан, агар давоми 9 моҳ 181 садамаи нақлиётӣ рух дода бошад, 176 ҳолати он бо гуноҳи ронанда ба вуқӯъ пайваста аст. ҳодисаҳои нохуши садамаи нақлиётӣ асосан бо сабабҳои баланд будани суръати ҳаракат дар роҳ, риоя накардани қоидаи ҷойивазкунӣ ва ба сабқат баромадани нақлиёт ба ҳисоб меравад. давоми 9 моҳи охир садамаҳои нақлиётӣ дар шаҳру ноҳияҳои хуҷанд 31 ҳолат, бобоҷон ғафуров 29 ҳолат, шаҳристон 18 ҳолат, кунибодом 14 ҳолат, панҷакент, истаравшан ва айни 13 ҳолати зиёд ба қайд гирифта шудааст. оё ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётиро пешгирӣ кардан мумкин аст? барои паст шудани сатҳи садаманокӣ чӣ бояд кард? чӣ тавр маърифати иштирокчиёни ҳаракати роҳро баланд бардоштан мумкин? ин суолҳо кушода боқӣ мемонад. аз нигоҳи шахсан худи шумо аз рӯи таҳлил ва мушоҳидаҳо мегуфтед ки бештар дар кадом вақт ва дар кадом ҳолат садама рух доданаш мумкин аст? марҳамат. бисёр саволи ба маврид аст. дар ҳақиқат садамаи роҳу нақлиёти асосан дар вақти серҳаракати воситаи нақлиёт аз соати 6:00 то 9:00 ба дар мегирад ва баъд аз он баъд аз абед аз соати 15:00 то соати 21:00 ба қайд гирифта шудааст ки ин боиси серҳаракати воситаи нақлиёт дар кӯчаҳои роҳҳои автомобилгарди вилоят ба қайд гирифта шудааст. яке аз сар задани садамаи роҳу нақлиёти ин печ аз ҳама риоя накардани қоидаи ҳаракати роҳ аз тарафи худи ронандагон, яъне ки он қоидаи ҳаракати роҳ ки ба онҳо омӯхта шудааст медонанд, ҳамин дуруст истифода намебаранд, ба ҳамин асар садамаи роҳу нақлиёти вазъбин ба қайд гирифта шудааст. баҳри пешгирӣ намудани садамаи роҳу нақлиётӣ ба тартиб давовардани низоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ аз тарафи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ чорабинои махсус ба монанди пиёдагард, дучархарон, маданияти шаҳрдорӣ, роҳ ва гузаргоҳи роҳи оҳан бахус дар ин муддат гузаронида шудааст ки дар натиҷаи он аз тарафи ҳайати шахсии шӯъба зиёда аз 273035 адад қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ошкор карда шудааст. аз ин идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати сархушӣ 418 адад, идора намудани воситаи нақлиёт бе шаҳодатноми ронандагӣ 361 адад, идора баланд намудани суръати ҳаракат 53135 адад, қоидавайронкунии пиёдагардон 94329 адад, идора намудани воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳ карда шуда 282 адад, гузаштани чорроҳа 3157 адад ва ғайраҳо мебошад. ҳамчунин баҳри дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани ҳолати роҳҳо аз тарафи шӯъба зиёда аз 375 адад амрномаҳо ба шахсони масъул ва корхонаи идораҳо дода шудааст ки ҳолати техникии роҳҳо зери назорати доимии шӯъба гирифта шуда истодааст. ҳаминро бояд қайд намоям ки натиҷаи гузарондани чорабиноӣ ба нақша гирифта шуда корҳои гузарондани корҳои ташвиқоту тарғиқот дар байни аҳолӣ ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ шумораи садамаҳои роҳу нақлиётӣ 39 адад кам,
шумораи ҷароҳатбахшон 46 адад кам, мутаассифона шумораи фавтидагон 18 адад зиёд ба қайд гирифта шудааст. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза баҳри бартараф намудани чунин камбудиҳо саи кӯшиши худро ба роҳ монда истодааст. акнун нигоҳ кунед, инҷо муовини сардори бозрасии давлати автомобилии вилояти суд гуфтанд ки яке аз сабабҳо ин дар вақти шиддатнокӣ рух медиҳад ва дар бештари маврид бо ҷурми бо гуноҳи худи ронандагон. Барои чӣ бо вуҷуди ин қадар корбарӣ бозам садамаҳо маҳз дар анамин соат рух медиҳанд? Ташаккури калом, ман метавонам гуфтам ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд агар дар як шабонарӯз гирем, агар аз саҳар гирем, агар мо таҳлилҳои иқтисодӣ дорем, зиёда аз 150 ҳазор мусофирон ворид мешаванд. Яъне аз ҳамин қисмати мусофирон 50% онҳо бо автомобилҳои нақлиёти шахсӣ ворид мешаванд. Аз ҷумла ина бинитон ки агар аз гирду атрофи ноҳияҳои Бобиҷон Ғафуров, дигар шаҳру ноҳияҳо ҳамарӯза аз ин миқдор изофа мусофирон ворид мешаванд. бо микроавтобусҳои ҳам ҳаст. Мана далели онҳо ҳастанд ки аз худи ҳам бо ноҳияи Бобиҷон Ғафуров, ноҳияи Спитамен, ноҳияи Ҷабборрасул, ноҳияи Ашт, Масъулони дигар ворид мешаванд. ин яке аз чуноне ки мана баромадкунанда гуфтанд, дар ҳақиқат ба тамбашавии он роҳҳое ки дар гирду атрофи шаҳр ворида, аз ҷумла он терминалҳое ки дар мо ҳаст ба вуҷуд меояд. Новобаста аз ин он ҳама тарафа рейтҳои якҷоя мо ҳам бо кормандони бозрасии давлати автомобилӣ, хадамоти назорат, танзим дар соҳаи нақлиёт гузаронда истодагӣ бошам, бевосита аксарияти ин қоидаҳои ҳаракатро вайрон кунӣ аз тарафи ронандаҳо мешавад. риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ё дар ҷоҳои муайян шуда доштани мошинҳо ё аз сурати ҳаракатро баланд бардоштан, ҳамин омилҳо дар шаҳри Хуҷанд мебарад ки ба садамаҳои нақлиётӣ дучор мешавад. чаро ҳамин якчанд соати муайянро давоми рӯз, шояд 2 маротиба пагоҳи рӯз ва бегоҳ мо танзим карданамон душвор шуда истодааст? Марҳамат, бо вуҷуди ин қадар корбариҳо бисёртар ҳамин ронандагони воситаҳои нақлиёте ки мусофир мекушанд, микроавтобусҳо, ҳамин барое ки як мусофира барвақтар гирам гуфта якдигириш кади пешқафо бо сурати ҳаракати тез мекунанд. Манами шоҳрои Хуҷанд Ғафуров ба анами сабаб асосиш ҳамин мешавад. ба фикри шумо шахси солим ба ҳамин ҳолат роҳ медиҳад? Албатта роҳ намедиҳад. анакун ҳамин ҷо ман дар бораи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ дар боби 8 моддаи 37 таъмини тиббии бехатарии ҳаракат дар роҳ омадааст. Маслан, як сархати он чунин аст: пеш аз сафар гузарондани муоинаи тиббии ронандагон ҳатмист. оё ана ҳамин банди қонун пурра риоя мешавад? Марҳамат, ман бисёр мехостам хуб нуқтаи назари шуморо фаҳмам. албатта аз тарафи корхонаи идораи коммуналии давлати нақлиёти мусофиркушони шаҳри Хуҷанд ҳар саҳар ҳар як ронанда аз муоинаи тиббӣ мегузарад. вақте ки фишор дошта бошад, умуман фишори баланд дошта бошад, ин ронандаҳо ба хатсайр роҳ дода намешавад. барои фишораш баланд бошад ё ин ки таб дошта бошад ё ягон дигар хусусиятҳо дошта ки ба кор монда набошад, он ронандагон умуман ба кор роҳ дода намешавад. Масалан, хасташавӣ хасташавӣ, бале, хел муайян мекунад. Духтур ҳаст онҷо? ба духтур ҳаст, ҳар як духтур ҳаст. онҳо ҳам аз тамоми ҳамин он чи ваҳоба ҳамин ҳолатҳое ки ҳаст пешниҳод шудагӣ ҳамона аз назар мегузаронад. баъд агар ҳамаи ҳамин санҷишҳое гузарад, баъд ронанда ба хатсайр сафарбар карда мешавад. Сафарбар карда. Пас барои чӣ бо вуҷуди ин қадар маслан корбарӣ бозам ронандаро асабонӣ мебинем? саҳар аз соати 4 мо уже мерем муоини тибби санҷиш техникӣ мегузарем. айни ҳол аз одами гуфтанд ки ҳаракати хадими роҳ гуфтанд ки 7 то 8 уже мошинҳо бисёр ки ҳаст, камтар асабо машуда мемонад. аслан дар ҳамин ҳолат ба чамбараки мошин роҳ додан мумкин нест ба фикрам ронандаро? сабаби асосии тамбашавии воситаҳои нақлиёт дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд мо имрӯз дар он мебинем ки чӣ хеле ки шумо дида истодед, шиддатнокии воситаҳои нақлиёт дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд хеле зиёд аст. ин роҳҳое ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд имрӯза мавҷуд ҳастанд, ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестанд. яъне ки ҳамун паҳмии роҳҳо ба талаботи имрӯза
ҷойгиршавии мисол чароғҳои раҳнамо ба талаботи имрӯза ба он қадар мувофиқ нестанд ки шиддатнокӣ рӯз то рӯз дар ҳудуди шаҳри хуҷанд зиёд шуда истодааст. барои ин мебоист ки дар ҳудуди шаҳри хуҷанд дар кӯчаҳои исмоили сомонӣ, дар кӯчаҳои гагарин ки дар инҷо тамбашавӣ ҳамрӯза ба чашм мерасад ки ҳамрӯза аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ин кӯчаҳо рейдҳо ва барои бартараф кардани ин камбудиҳо кор бурда шуда истодааст. хуб мешуд ки ҳамин кӯчаҳо васеътар мешуданд, боиси тамбашавӣ намегардид ва садамаҳои роҳу нақлиётӣ, яъне пахш кардани пиёдагардон дар ин кӯчаҳо камтар ба назар мерасид. ман 100% бо шумо розӣ ҳастам. инҷо вақте пеш аз таҳияи ҳамин барнома мо тариқи телефонӣ як пурсиш ҳам гузарондем. медонед якчанд мавзеъҳои ҳамин шаҳри хуҷандро ҳам ба мо номбар карданд ки дар вақту соати ҳамин муайян, яъне шиддатнок, хеле як хатар эҷод карданаш мумкин ҳам барои пиёдагард ва ҳам барои худи ронанда, ки барои ӯ ҳам мушкил аст, осон нест идора кардани воситаи нақлиёт дар як соати муайян. хуб ин кӯчаҳои ҳозир ман номбар мекунам. кӯчаи исмоили сомонӣ, кӯчаи гагарин, инчунин кӯчаи 25-солии истиқлолият, дар ин кӯчаҳо тамбашавии воситаҳои нақлиёт ва ҳаракати пиёдагардон бисёр ба чашм мерасад. гарчанде ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз тарафи ҳукумати вилояти суғд якчанд гузаргоҳҳои зеризаминӣ дар ин роҳҳо пешбинӣ шуда бошад, ҳам бо вуҷуди он аз тарафи пиёдагардон ба ин талаботҳо риоя карда намешавад, яъне бо ин пайраҳои зеризаминӣ намегузаранд ки боиси бисёр масъалаи муҳимро матраҳ кардед инҷо ва медонед чи биёд як инҷо ҳозир истода мегузарем. аввал дар мавриди хуб кӯчаҳо ва баъдан дар мавриди муносибати пиёдагард, хуб ҳаракати пиёдагард тавассути ҳамин роҳҳои нақлиётгард. хуб дар мавриди кӯчаҳо ман ҳозир барои он ки барои тамошобини мо боз ҳам хуб наздиктар бошаду фаҳмотар бошад, шояд ном ба ном кӯчаҳоро надонанд, лекин боз наздиктар мегӯям. маслан мавзеи автовокзали кӯҳна ки хеле пурмағал сернақлиёт аст ва ҳамарӯза ҳар лаҳзаву ҳар дақиқаву ҳар сония хавфи эҷод шудани садама онҷо хеле баланд аст. шиддатнокиаш ҳам на танҳо маслан субҳу бегоҳ давоми рӯз хеле баланд аст. шахсан худам мушоҳида кардам. гузашта аз ин микроноҳияи 12 чоркӯчаи раҳимӣ, хуб наздикии мактаби ба номи Ленин, мактаби хуб гимназияи 4 аст унҷо ба фикрам ҳозир. хуб ва баъдан инҷо боз назди айракаса мавзеи панҷшанбе, гузаргоҳи зеризаминии ҳамон мавзеи панҷшанбе ва боз бисёр ҳамин дигар ҷойҳои нуқтаҳои асосии ҳамин марказҳои шаҳрро номбар кардан мумкин аст ки ҳар лаҳза монеаву халал эҷод мекунад ва ҳар лаҳза рух додани садама, хавфи рух додани садама онҷо хеле баланд аст. пас чӣ хел ҳамин ҳолатро мо ба танзим дароварданамон мумкин аст? марҳамат, инҷо шумо масъулон нишастаги ҳастед ва ман фикр мекунам ки ҳама рӯза сари ҳамин масъала шумо андеша доред, фикр мекунед ки чӣ кор кунем ки ҳолат беҳтар шавад. хуб марҳамат. ҳар як ронанда ҳозир тоҷикӣ ба гуфта наметавонам, вақте ки ҳамин сари чамбарак мешинаду ҳамин кулучаи зажигани гирифта мошинаша ҳамин ба ҳаракат медарорад, қонун ба гуфтае ки ҳамин вақт ронанда ин владелец источника повишенной опасности мегӯянд забони русӣ ба ронанда ана ҳамин масъулияти ҳис карданаш такор пеш аз ба хатсар баромадан, хусусан ронандагони нақлиётҳои мусофиркашон ана ҳаминро ҳис карда маданияти ана ҳамин вая баланд мусофиркашонӣ анимаҳои риоя карда як нияти нек кади корба баромаданаш такор. албатта ман боварӣ дорам ки онҳо бо нияти нек ба сафар мебароянд, ба роҳ мебароянд. инҷиба албатта фақат ронандагонро айбдор кардан дакор не. ман чунин мешуморам ки ҳамин масъала байни аҳолӣ, ҳам пиёдагардон, ҳам аҳолӣ, ҳам ронандагон як корҳои ташвиқотӣ, тағриботӣ, маданияти ана ҳамин гузаштани роҳу истифода бурдани нақлиётҳои мусофиркашони байни мардум мо корҳои тарғиботӣ, ташрифотӣ бурда намода кор. ман бисёр аз нақлиётҳои мусофиркашонӣ истифода мебарам. мана ҳозир ҳамотон мана медонитон мушоҳида карда бошитон, агар мо ҳамин мардум то ҳамин дараҷа як муғамбиру танбал шудем ки ронанда мегӯяд ки або сари домба доред, тафои домба доред, инҷиба доред, унҷиба доред гуфта якумаш ин ки ана ҳамин масъала хай ҳозир мана автобусҳо ташкил шудаги дар шаҳр мана ҳозир истгоҳҳои замонавӣ сохта истоданд.
لکن انا همین باشد هم از طرفی انا همین رانندگان در همین ایستگاه ها ماشین داشته نمیشد با طلبات همین مسافر کجایی که خواهن همونجا من میکنن. این هم یک سبب آن میشد که دیگر راننده های نقلیات هایی که از خفاش میرد و دست و پا میخورد بگفته و که یک بار маршрутка پیش میگیرد. агар ман накунанд чӣ мешуда бошад? Масалан онҷое ки истгоҳ муайян шудааст бояд дар истгоҳ ман кунанд, аз ҷумла ҳам автобус ва ҳам микроавтобус. ман накунед чӣ ҷанҷол мешавад дохили микроавтобус? ҳозир муаллима анами мушоҳида кунем анами ва ба истгоҳи ва ба чӣ мегӯям универмаг авестоба. хуб ана ҳамин қадар истгоҳҳои васеъи дароз карда замонавӣ карда мондиянд. لکن نه راننده میکروавтобус ها نه رانندگان автобус انا همین رعایت نمیکنند. همه حرکت میکند که همین پیش همین پیوای از زیر زمینی هست کو انا همینجا به تنبه میشن پیش یادگیراشون میگیرن چی میکنن باز اینجا به انواع داد و بیداد و ها هشو دوزده گفته داد میگفته که بچه ها اینها همش من چنین فکر میکنم که انا همین همش به راننده و ها تاثیر خودش میرساند. باز یک ویام همین که معلومه پیشنهادم همین که همه یه بار تحلیل کرده برآمده بین مردم بگذار همین رانندگان همین میکروавтобус و автобус ها حاضر автобус های هم کجایی که خواهند من میکنن. همین ما بین مردم چی کنیم که یا طلبات همین خیلی شود که همین هم میکروавтобус ها هم автобус ها در جایهای معین کرده شده ایستگاه ها من کنن همونجا مسافر را گیرند یک ماه میگذارد 2 ماه میگذارد مردم عدد میکنن. انا همین جبه بعد مدنیت یک وای استفاده بری نقلیات و گذشتنی گذرگاه ها اکنون البته این به کارهای تشویقاتی ترغیباتی بسیارتر بردن در بین محله ها. حاضر اینجا به قید کردن درباره راهها من همچون متخصصی نگهداری راه در کارخانه دولتی استفاده بری راههای شهر خوجند البته چون این کماندیر درست گفتن البته نه هم راههای شهرمون به طلبات حاضری شدتناکی مقدار نقلیات های وارد شده مطابقت میکند. البته نسبت این هم کاربری کردن در کار. گذشته از این همین وضعی گفتن اینجا درباره مثلا پهنایی شاید وسیعی همون رو غیر از این مثلا همون چقرکایی که در راه هست هنوز هم مثلا اونها دربه میشوند و راه مثلا هموار نیست. مثلا من یک چند مثال میارم نزدیکی همین کارگاه یا خود اداره همین تلویزیون سیمای مستقل یکم میکروناحیه پایانی میکروناحیه 28 خیلی راه بزیب است. نزد تولدخانه شهری میکروناحیه 34 خیلی راه نمیدونم وضع حالت راه نهایت نگران کننده باقی میماند و نمیدونم کی اونجا روی تعمیر رو میدیده باشد و نزدیک شفت همین سودی شهری اونجا نیز بسیار یک حالت خب نمیدونم باعثی هم تشویش و هم استراب هم هست. کی همون راههای این موضع های شهر تعمیر میشند و من اینجا از خود راننده ها هم پرسیدنی هستم که همین گونه حالتی راه ها هم صدمه ایجاد کردنش ممکن است. مرحمت وقتی که مثلا راه هموار نیست اون خب اسفالت پوش نشده است اون دربه شده است یا اینکه چقرکای راه همین صدمه رو ایجاد میکنه حالت صدمه وی رو حکیم جان فلیجت بریگادیری مارشی یکم هم شوفری میکنیم یکی صدمه همون راههای هم رسپا باشه اگر صدمه میشه چون که ماشین دقیقه میخورد در وقت فقیلر که پیشش لاغو گیدراولیکو رویلش در وقتی مو زدن ریایی کرده نمیتوند ماشین این سو میرد بچه ها یاش اصلا در از پشت همون دونی جوه میغالتن میدارد ماشین های ریایی که نمیتوند همون راهایی که چخوری شدگی اسفالت کردن در کار تعمیر کردن در کار وای راه مثلا خط سیری رقم 1 از اون شما نزد همون بیمارخانه رقم ما یک موضع کمیونیتی شاهی بافی همون راه اسفالت کردن همون 150 متر ماندگی نکردن اسفالت همون راه ما جور رسپا راهی بال نیست اونجا کاری میکردن همین چند موضعی که نامبر شد اینجا و دیگر موضعی که شاید نامبر هم نشده ایستاده است شاید نه واقعا هم نامبر نشده ایستاده است که خوب حالتش به اعتدال می آید. مرحمت در موضوعیت کارخانه دولتی سوری راههای شهر خوجند 164 از 9 کیلومتر راههای ماشینگرد وجود دارد 318 کیلومتر راههای پیاده‌گرد در سال
ҷорӣ соли 2020 аз тарафи корхонаи мо 13.5 километр роҳҳои шаҳри хуҷанд таъмири капиталӣ гузаштанд. аз ин бошад ҳам 8.3 километр роҳҳои шаҳри хуҷанд таъмири ҷорӣ гузаштанд. ин ҳам дар солҳои оянда мо дар нақша дорем ҷойҳои мавқеъҳое ки шумо номбар кардед, марҳила ба марҳила мувофиқи нақши чорабинӣ ки аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри хуҷанд тасдиқ гардидааст, аз таъмир барояд. Көпрү ки кӯҳна мегӯем, як тархиши калоне ки онҷо ба миён омадаасту чандин маротиба аз ҷониби хуб журналистон, кормандони васоити ахбори омма мавриди танқид ҳам қарор гирифту, лекин вокуниш нашуд. Алҳол онҷо вазъият чӣ хел аст, ҳамон хел боқӣ мондааст. боварӣ дорем ки он воқеан ҳам ҳалли худро меёбад ва боиси ягон рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ албатта дуғрӣ соли 2017 аз тарафи корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди роҳи ваҳдат мувофиқи талаботи ҳукумати ҷумҳурӣ ва ҳам ҳукумати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти суғ ташхис ва ҳам лоиҳаи таъмири ин кӯприки кӯҳна гузаронда шуд ва онҳо ба маблағи 9 миллион сомонӣ харҷнома тартиб дода ҳама он ҳолатҳое ки тарқишҳои мост, ҷойҳои пиёдагард, ҳамаи инҳоро дар нақша гирифта харҷнома тартиб доданд. ин ҳоло дар нақшаи кори ҳам мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти суғ ва шаҳри хуҷанд вуҷуд дорад. бошад ва инҷо бисёр мехостам моеро аз хабир ҷудо кунем. як масъала бисёр васеъ аст, проблема хеле калон аст ва гап дар бораи роҳ, сатҳи роҳ ки рафт, ман инҷо бисёр мехостам марҳамат ба суҳбат пайваст шавед. аз ҷумла кӯчаи хуб маҳаллаи Сирдарё наздикии меҳмонхонаи парламент, онҷо низ якчанд нафар сокинони ҳамон истиқоматкунандагони ҳамон мавзеъ чанде пеш ба мо тариқи телефонӣ занг заданд ва шикоят аз он доштанд ки ҳангоми бегоҳирӯзӣ ё шабона мошиндавонӣ ё рондани ҳаракати нақлиёт бо сурати баланд онҷо хуб ба қайд гирифта шудааст ё ин ки сокинон мушоҳида мекунанд. онҷо сурати ҳаракати нақлиёт ба фикрам 40 муайян шудааст, лекин аз ин баландтар идора кардани нақлиёт онҷо ба мушоҳида мерасад. гузашта аз ин хуб роҳи пиёдагард, набудани роҳи пиёдагард ё набудани чароғаки раҳнамо истиқоматкунандагонро албатта ба ташвиш овардааст. вазъияти он кӯча хуб ба фикрам нигаронкунанда боқӣ монда истодааст ва дар оянда чӣ хел шуданаш мумкин аст? ҳамин ҳолат зери назорати шумо қарор дорад? аз тарафи шӯъбаи бозрасии давлати вилоят дар ҳамин кӯчаги шумо ном гирифт, ҳар рӯз шикояти шаҳронда ки вақти шуд, мо ҳатман дар онҷо корбарӣ мекунем. нараятҳои худам яъне хизматбарии кормандон дар онҷо ҷорӣ карда ҳастем. ҳама рӯза воситаи нақлиёт патрули мо дар онҷо хизмат мекунад. асбобҳои суръатсанҷи мо дар онҷо кор мекунад, чунки он аломатҳои роҳи манъкунанда ки дар онҷо вазъ карда шудааст дар ҳақиқат дуруст сурати 40 мондагӣ даим кор мекунанд. ҳар шабона, махсусан шабона ҳайати шахси мо дар онҷо корбарӣ мекунанд. шабона то соати 1-2 шаб дар онҷо вай ҳаст, махсус баҳси хизматбарӣ аст, хизмат мекунад. зери назорати доимии бозрасии давлати афзалӣ мебошад. акнун бармегардем боз ба ҳамун соатҳои шиддатнокиаш баланд. марҳамат, мо дар бораи мавзеъҳоро як номбар ҳам кардем. хуб марҳамат, барои чӣ мо метавонем ки ҳамин ҳолатро танзим кунем? марҳамат, ё тамоман танзим нашаванда аст ҳамин соатҳои муайян? баромадкунандаҳо бисёр он камбуди он пешниҳодҳои хуб дарк карданд, лекин ман дар мисоли он мегӯям ки чуноне ки инҷо гуфтанд ки барои чӣ шояд ронанда асабӣ шавад. дар ҳақиқат асабӣ шуданаш ҳам мумкин. барои чӣ? масалан аз мутобиқи кодекси нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон банди 1 моддаи 6 гуфта ки муносибатҳои субъектҳои муносибатҳои нақлиёти автомобилӣ ин яке аз мақомотҳои маҳаллӣ бевосита мақомотҳои давлатӣ аз ҷумла дар инҷо ҳузур доштагон мебошад ки ин ифода мекунад ки он масалан хатсайро масалан ҳамин рӯз мегирем дурнамии хатсайри 1 агар ҷадвали ҳаракати он масалан 12 микроавтобус дар як рӯз пешбинӣ шудагӣ бошад, мумкин ва 25 адад барояд, мумкин 30 адад. ман дар назар хатсайри яка надорам, дигар хатсайроя. барои ҳамин имрӯз гуфтанд ки дар ҷо хоҳад микроавтобус ё автобус медорад. дар ҳақиқат ҳамин хел ҳолатҳо ҷой дорад. барои ин
роҳхат метиҳанд. пеш аз роҳхат додан он роҳбарони ширкат ҳаст бо роҳбарони хатсайрро ҳастанд ки бевосита танзимгарони инҳо бояд риоя кунанд, на балки худи ҷадвали ҳаракати микроавтобус ё автобусро, балки фосилаи онҳо. масалан ман имрӯз гуфта метавонам ки он лоиҳае ки нақлиёти ҷамъиятӣ амалӣ шуда истодааст дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофиркушони шаҳри хуҷанд, мо метавонем дар оянда имрӯз мана чуноне ки гуфтам дар ҳақиқат имрӯз 37 адад истгоҳҳои замонавии алка ба истифода дода шуд. пеш агар худотон бисёри онҳо аз байн рафта буданд ё мағоза табдил дода буд, ҳамаи онҳоро мо барқарор карда замонавӣ кардем. ин як масъала. масъалае ки дар корхонаи давлати коммунали нақлиёти мусофиркашон имрӯз мо ба кор ба роҳ мондагӣ, масалан хатсайри се ронанда хатсайри се фаъолият баранд агар фосилаи мобайни инҳо муайян шудааст, ё 7 дақиқа ё 10 дақиқа ё 15 дақиқа инҳо бо танзимгарошон медонад фосила 15 адад автобус агар акун бинед ки вақте ки микроавтобус аз тарафи фосилая ягон хел риоя нест, ё роҳбари ширкат ё роҳбари хатсайр агар баромада ҳамина аз тарафи мутахассисон аз тарафи бозрси давлати автомобилӣ ё хадамоти давлати назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ҳамарӯза мо дар кӯчаҳои шаҳр фаъолият мебарем ё назорат мебарем. агар агар ҳамин фосилаҳо ва дуруст дар инҷо гуфтанд ки дар истгоҳ масалан ман мегирам кадом кӯчаи шаҳрӣ набошад, хо кӯчаи гагарин, хо кӯчаи исмоили сомӣ, хо раҳим ҷалил, хор раҳимӣ, ҳар як шаҳрванд инҷа як мафҳуме аст ки маърифати шаҳрдорӣ, маърифати ҳар як моям шаҳрвандон, ҳар як шаҳрванд бояд масалан аз кӯча мебурад сари кӯчааш меистад. микроавтобус он ба фаъолият меравад ки фоида гирам гуфта вай маҷбур мешавад медорад, инҷо асабонӣ мешавад корманди ронанди автобус. ҳозир бубахшед ҳаминҷо як дақиқа ман пурсидани ҳастам, аниқтар кардан мехоҳам. марҳамат, барои ҳаракати воситаи нақлиёти микроавтобус барои хатсайрҳо фосила муайян шудааст? ҳамчуноне ки инҷо гуфта истодан барои автобус муайян кардаги ҳастанд. давоми 15 дақиқа гуфтидан, дар 15 дақиқа 7-15 аз 7 то 15 дақиқа барои микроавтобус низ муайян шудааст. масалан хатсайри аммо балинч истгоҳ 4 минути ҳай мекунад, 58 минут ба 82 рафта конечный он дараҷа дакор соата муайян кардагӣ. мисол аввал мебурад то панҷшанбе 10 минут ба рафта раҷа дакор, то универма ки 14 минут ба рафта раҷа дакор, ҳамаша мо тасдиқ кардагӣ, аммо 58 минут ба ядгиши памех накарда бо конечный мебурад. як круг. лекин бо вуҷуди ин боз ҳам дар роҳ сабқатро мушоҳида кардан мумкин аст, боз ҳам бо вуҷуди ин қадар масалан муайян кардани фосила боз ҳам танбашавиро мо мушоҳида мекунем ва боз ҳам садама рух доданаш мумкин аст. ҷадвали ҳаракати хатсайрҳо на балки хатсайри як, тамоми хатсайрҳо ҳатман риоя карда мешавад. масалан мо нозирони ҳамин шӯъби шаҳри хуҷанд қариби ҳар саҳари аз нуқтаи муоини тибби техникаи ПКТ сар мекунам, ана ҳамунҷа назората сар мекунем. мо аз муоини тибби техник гузаштан ҷадвали ҳаракаташон, реҷаи коришона ҳатман мо месанҷем. ва лекин асоси ҳамин вай мешугасем панҷшанбе вақте ки мебиёд ку ана ҳамунҷа ҳама ҷамъ мешавад, яъне ҳамунҷа маршрутка ҳаракат мекунад ки ҳамин 2 минут дертар истоду одама гирад ки айқафош уже вай расида мебиёд, инаш ки бурафт по инаш поида меистад. ана ҳамун вақт ба вақти часпик ба назорат кардан қаим мешавад. сони масъалаи ҳам асоси тамошавӣ ҳамин панҷшанбе ҳамин ҳамшафати роҳ ба бисёр мағозаҳо ҳастанд ку ҳозир ҳамин стоянка нест гирдуёни панҷшанбе ба истгоҳ мошина ҳамаш сари кӯча монда мебурад. ҳозир ҳамин кармани ки аз тарафи стадион аэрокасса мерад ҳамҷоа иҷозат доданд ки микроавтобус даровад ҳамҷоа. ана вақте ки соли гузашта иҷозат набуд, фақат автобусҳо медаромад, микроавтобус бериба меистод. анам тамбашавӣ буд. ҳозир аввай тарафи меомдагӣ карман танк автобус микроавтобус намеғунҷад маҷбур мешад яктиниташ берима мебурад. яъне роҳи ҳалли масъала ин аст ки бояд як таваққуфгоҳ ҳатман сохта шавад. ин аст ва ин боиси шояд хуб бартараф шудани кӯчи шарқам гирем, кӯчи шарқ мана ҳозир асфальт шуд, полни асфальти нав шуд, подземка сохтан, лекин ҳолиам мана автобуси хатсайри 2 медарод ҳамҷоа, лекин тамбашавӣ ҳаст то охириша қариб мерад вақти часпик ба. ҳамуш сабабаш чи ки истгоҳ нест ҳамҷо ба. мошино киҷо монданаш дакор. маҷбур сари роҳ мемонад, мебуравад дуни панҷшанбе соати 5 ба мебурад.
як тараф масалан таваққуф намудани воситаи нақлиёти шахсӣ дар ҳамон мавзее ки инҷо номбар шуд, яъне болои чи гузаргоҳи зеризаминӣ дар кӯчаи шарқ, дигар тараф фурӯшандагони хуб маҳсулоти хоҷигии қишлоқ дар бозори панҷшанбе, аз ҷониби дигар бозам пиёдагардон. Хуб ман намедонам он мавзеъро чӣ хел ба танзим даровардан мумкин аст. Хуб ҳаракати ҳамон ҳам ронанда, ҳам пиёдагард, ҳам нақлиётро марҳамат мушоҳидаҳои худро гӯед ва чӣ бояд кард? сабабҳои ҳамин боз танбашавӣ воситаҳои нақлиёт чӣ хеле ки дар боло қайд карда гузаштанд, ин нодуруст, таваққуфи нодуруст ва бозистии воситаҳои нақлиёт яке аз тарафи шаҳрвандоне ки дар ҳамон нуқтаҳои савдои худ, фурӯшгоҳҳои худ савдо мекунанд, воситаҳои нақлиёти худро дар он ҷо нигоҳ медоранд. новобаста аз тарафи масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вақти шиддатнокии ҳаракат тариқи воситаҳои нақлиёти хизматӣ корҳои фаҳмондадӣ мебарем мо ҳама рӯза баҳри бартараф кардани ҳамин камбудиҳо дар вақти шиддатнокии ҳаракат. новобаста аз ин бисёре аз ронандагон дар ҳамин вақти шиддатнокии ҳаракат талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳро қатъиян сарфи назар намуда воситаҳои нақлиёте ки худашонро дар ҳамон ҷое ки манъ карда шудааст дида дониста нигоҳ медоранд, ё сурати ҳаракатро баланд мекунанд, ё ба ишораи чароғе ки раҳнамо итоат намекунанд, талаботи аломатҳои роҳ ба итоат намекунанд. ҳамин ҳам як сабаби танбашавии воситаи нақлиёт мебошад. ҳамаи ҳамин хунукназарӣ аз чист ба фикри шумо? чаро ин қадар масалан хунукназарӣ мекунанд ё ин ки нописандӣ ба чӣ хотир? дар боби 3 моддаи 16 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст ки ҳар як ташкилоту корхона, муассисаҳои давлатӣ новобаста аз шакли моликият онҳо бояд қоидаҳои роҳро ба ронандагон омӯзанд. новобаста аз ин аз тарафи масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар як ҷояги бо раёсати танзим дигару дигар бо ҳукумат ва намояндагони ҳукумати шаҳр мо вохӯриҳои судманд мегузаронем бо ронандагони воситаҳои нақлиёт дар истгоҳҳои охирин оиди янин қоидавайронкунии дағали ҳаракат, оиди он қоидавайронкуниҳое ки ба содиршавии садамаҳои нақлиётӣ мусоидат мекунанд, суҳбату вохӯриҳо мегузаронем, амалиёту чорабиниҳо ташкил мекунем ки ҳозир дар миқёси вилоят ҳам амалиёти тартибот рафта истодааст баҳри идора намудани воситаҳои нақлиёт бо оинаҳои сиёҳшиша бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобилӣ, насб намудани сигналҳои ғайристандартӣ, чароғакҳои нурафшон, идораи воситаҳои нақлиёт бе рақамҳои қайди давлатӣ, саривақт гузарондани воситаҳои нақлиёт аз муоинаи солонаи техникӣ, саривақт супурдани андоз аз воситаҳои нақлиёт ва дар ҳолати хуби техникию санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт. ва ҳозир як масъалаи ташвишовар бо он аст ки барои пешгирии бемории сироятии коронавирус COVID-19 ки даври дуюмаш рафта истодааст, ҳамин аз бисёр ронанда аз фурсати муносиб истифода бурда ман аз ронандагон ҳамин воситаҳои нақлиёти мусофиркаш хоҳиш мекардам ки ҳамин бе ниқоби муҳофизатӣ худашон воситаҳои нақлиётро идора накунанд, мусофиронро интиқол надиҳанд, масофаи байни ҳамон мусофирро риоя кунанд. новобаста ҳамин будани корҳои ташвиқотӣ тарғиботӣ ки мо дар хартсайро ҳамарӯза кормандони мо ҳамина огоҳ мекунад, бо ҳамин қоидавайронкунӣ диди дониста ба назар мерасад. ҳамаи он амалиёте ки инҷо номбар карда шуд ва аз ҷониби шумоён гузаронда мешавад, ҳамаи он ба хотири хуб ҳамкорӣ бо ронанда аст. боз як нафари дигар аст иштирокчии бевоситаи ҳаракати роҳ, ин пиёдагард ва барои пиёдагарде ки қоидаи ҳаракати роҳро вайрон мекунад ё боиси сар задани садама мешавад, албатта ҷавобгарии маъмурӣ ҳам пешбинӣ карда шудааст ва ба намуди ҷарима ҷарима ситонда мешавад. ана ҳамин ситондани ҷарима ҳамин масъулияти пиёдагардро хуб аз масъулият озод мекунад бо рӯёндани ҷарима. бисёр бо маврид қайд кардед. ман инҷа як масъалаи қайд карда гузаштанам дар кор. аз 181 садамаи ки дар умум чӣ хеле ки қайд карда гузаштед, 176 ададаш бо гуноҳи ронандагони воситаҳои нақлиёт қайд ба гирифта шудагӣ, 4 ададаш бо гуноҳи пиёдагардон, 1 ададаш бо иштироки велосипедронон ба қайд гирифта шудагӣ. намудҳои садама ба нигоҳ кунем, агар пахши садамаи нақлиёт аз ҳамин садамое ки 181 адад мо қайд кардем, бештари садамаи нақлиётӣ, яъне аз ҳама бештар пахши пиёдагардон ба ҳисоб гирифта шудааст. новобаста аз оне ки мо чанд маротиба гузоришҳо омода намудем ки оиди қоидавайронкунии пиёдагардон чӣ хел ки оли дар боло қайд карда гузаштанд, гузаргоҳҳои бехавфи замонавӣ дар шаҳри хуҷанд, дар ноҳияи бобоҷон ғафуров сохта ба истифода дода шудааст, на ки барои сарфа намудани 2 дақиқа ё 3 дақиқа вақти худ ҳама пиёдагардо
калонсолаш ҳам ҳамин модарони кӯдак бардааст донишҷӯҳо мо дар вақти чӣ хел ки оз гуфтед чорабинӣ ҳамин қоидавайон кунӣ ошкор кард тариқи васоити ахбори мо ба аҳолӣ нишон дидем ҳамин чизо ба назар мерасад новобаста аз оне ки мо такроран ҳамин чорабиниҳои гузаронда ҳамин мувофиқи моддаи 340 барои қоидавайронкунии пиёдагард 7 сомону 25 дирам ҷарима татбиқ карда шудааст ин аз ҳамон пиёдагардоне ки қоидаи вайрон мекунанд аз ҷои номуайяншуда мегузаранд ситонида мешавад бо мутаассифона бо ҳоле ҳамин қоидавайронкунӣ бисёр ба назар мерасад шояд ҳамун кам будани масалан маблағи ҷарима сабаб мешавад ва аз дигар тараф масалан мо бисёр мешунавем вақтҳои охир ва аз ин пеш ҳам мешунидем ки масалан ронандагон фирорӣ аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд садама рух медиҳад ва ронанда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад ба ҷои он ки ба пиёдагард ёрии амалии худро расонад шояд як сабабаш тарс бошад сабаби дигар шояд вай пиёдагардро гунаҳкор меҳисобад ва аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад барои чи ҳамин рух медиҳад ба фикри шумо 9 моҳи сипарӣ гашта дар ҳудуди шаҳру ноҳияи хуҷанд 5 садамаи нақлиёте ки чӣ хел қайд карид ронандагонашон аз ҷои ҳодиса фирор намуданд бар асари он 3 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида 2 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд ин як сабабаш ҳамин ки маданияти пасти ронанда нишон медиҳад ки ҳамон ҷароҳат бардоштагӣ дар ҳолати вазнин парта ва аз ҷои садама ғайб мезанад талаботи қоидавои ҳаракат даро вай вазифадор мекунад ки вай ҳамона бояд ки якум ҳамон ҷароҳат бардоштагӣ бояд ба нуқтаи тиббӣ наздиктарин бурда расонад барои аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шудан ҷои садамаи нақлиётият тарк мекунад новобаста аз ин ҳамин 5 садамаи нақлиёте ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят ба қайд гирифта шуд боизи гарм ошкор карда шуд ҳамин ронандаҳо як чиза фаромӯш мекунанд ки мо ҳамина тариқи васоити ахбори умум чанд бор нишон медиҳем огоҳ мекунем хоҳиш мекунем илтимос мекунем во ҳамин ҳолатҳое такрор мекунанд барои ҳамин ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳам чӣ хел ки қайд карда гузаштем барои ҳамин ҳолатҳо бояд саҳмгузор бошад мо ҳам 5 ҷиноята изи гарм ошкор кардем на ки агар шаҳрвандҳо ёрӣ расонанд бо ҳамин тезтар ошкор мешавад ҳамин ҳолатҳо кам ба қайд гирифта мешавад дар барнома одатан ҳозир он садамаи роҳи нақлиёте ки дар шаҳри хуҷанд дар дохили шаҳр мешавад гуфта гузашта истодем лекин як чиза донистан лозим ки бисёри садамаи роҳи нақлиётӣ берун аз шаҳр ба амал меояд берун аз шаҳр дар вақти асосан аз ҳисоби сурати ҳаракати баланд лекин дар вақте ки сурати ҳаракат баланд мешавад дар ин вақт албатта устувории автомобил гум мешавад дар вақте ки устувории автомобил гум мешавад баъд ғеҷида рафтани автомобил ё ин ки чапа шудани автомобил ба воқеъ меояд ё ин ки одатан аз ҳисоби фосила нигоҳ надоштан дистансия ҳозир ман боварим аст ки қариб 60% ронанда намедонад ки фосила чанд метр бояд бошад мардум мегӯяд 6 метр бошад 10 метр бошад лекин ин аз сурати ҳаракат аст чӣ қадаре ки дистансия агар зиёд дорим ҳамон қадар албатта садамаи роҳи нақлиётӣ кам ба воқеъ меояд хай инчунин сабқат кардан ҳамин дар вақте ки мо сабқат мекунем бояд аввал фосилаи нигоҳ дорем чунки он автомобиле ки пеш аз мо рафта истодааст мумкин аз пешаш саг мегузарад системаи тормозӣ пахш мекунад баъд он автомобиле ки аз воқеъ ба омада истодааст аз роҳи ҳаракати худ баромада баъд ба чаппашавӣ ба амал меояд лекин дар вақте ки мо садамаи роҳи нақлиётӣ берун аз шаҳр мегӯем ин вақт ба пиёдагард ягон хел вобаста надорад ё ин ки велосипедрон алоқаманд нест лекин дар дохили шаҳр дар вақте ки автомобил садамаи роҳи нақлиётӣ ба дучор мешавад ин албатта аз одоби ронанда худи аз пиёдагард аз велосипедрон вобастагии калон дорад чунки як давлати мо не дигар давлатҳое мо таҳлил карда бароем бисёри садама аз ҳисоби пиёдагард мешавад аз ҳисоби велосипедрон мешавад лекин дар тоҷикистони мо роҳҳои махсус барои велосипедрон нест лекин дар вақтҳои охир дида истодем ки хеле мардум ба ҳамин велосипед одат кардааст роҳи алоҳида надорад ба ҳамон роҳи воситаи нақлиёт ҳаракат мекунад бо як чиза гуфтан лозим ки ман командир гуфтагишон ба розӣ ки дар ҳақиқат роҳҳое ки сохта шуда буд дар солҳои 90 ин роҳҳо барои автомобили кам шиддатнокӣ ҳаракат кам будан сохтагӣ лекин ҳозир инфрасохтори роҳ тамоман мутобиқат намекунад барои ин сабаб бисёр мисол ман гуфта метавонам ки
худи телефони мобили ҳамин дар вақте ки ронанда телефони мобили громкоговоритель мемонаду автомобил истода мебарад албатта 15-20% диққати ронанда гум мешавад. лекин ронандое ҳаст ки ҳангоми дар автомобил ҳам меронанд ҳам сообщение менависанд. ин дар вақти албатта 6-10 маротиба аҳмиятнокӣ баро пас мешавад. бо вуҷуди донистани дар вақти идора кардани воситаи нақлиёт манъ будани истифодабарии телефони мобилӣ, лекин ҳамин амалро иҷро ҳам мекардаги ронандаҳо ҳастанд. як чиза илова кардан мехостам, ози қайд кара гузаштан ки бисёри садамаҳои нақлиётӣ берун аз шаҳр ба қайд гирифта шудагӣ гуфта ин хато мебошад. мо тибқи таҳлилҳои оморӣ 31 садамаи нақлиётӣ танҳо дар шаҳри хуҷанд ба қайд гирифта шудагӣ ки нисбат ба соли гузашта 7 адад зиёд мебошад. қайд дар роҳҳои аҳамияти ҷумҳурӣ дошта садамаҳои нақлиётӣ 61 адад ба қайд гирифта шудааст. ин тибқи таҳлилҳои мо аз ҳама 123 садамаи нақлиётӣ ки қариб 70% ҳамин садамаҳои нақлиётӣ ташкил мекунад дар натиҷаи баланд намудани сурати ҳаракат. баъд дуюм дар натиҷаи риоя накардани қоидаи ҷойвазкунӣ, сеюм сабқат. асосан бештари садамаҳои нақлиётӣ бо ҳамин намуди қоидавайронгиниҳо ба қайд гирифта шудагӣ. тибқи таҳлилҳои расмие ки мо таҳлил кара буромадагӣ. пас чӣ бояд кард? пас мову шумо инҷо нишастагон масъул ҳастем ки ана ҳамин ҳолатро барои коҳиш додан, яъне хуб сатҳи садаманокӣ ё шумораи садаманокиро дар роҳҳои шаҳру вилоят барои коҳиш додан мо масъул ҳастем. инҷо намояндагони бозрасии давлати автомобилӣ, масалан шоъбаи нақлиёт, танзими хуб ҳамин соҳаи нақлиёт, назорату танзими ҳамин соҳа, худи ронандагон, васоити ахбори омма ва дар маҷмӯъ роҳсозон, ҳамаи пиёдагардон, ҳамаи ҷомеа дар маҷмӯъ мо масъул ҳастем. пас чӣ бояд кард? мо чӣ кор кардани мо мумкин аст ба хотири пешгирии садамаи роҳ? ташаккури калом аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин лоиҳаи нақлиёти ҷамъии шаҳри хуҷанд дастгирӣ ёфта амалӣ шуда истодааст. барои чӣ? агар бо каме ба таърих нигаҳ кунем, баъд аз пошкудани иттифоқи шӯравӣ якумин маротиба ки дар роҳҳои шаҳри хуҷанд ё шаҳру ноҳияи вилояти сухт автобусҳо аллакай фаъолият доранд. ин як. дуюмаш ки он миқдоре ки он роҳҳое ки ҳамин рӯз ҳаст, чунон ки ман дар баромади боло зикр карда гузаштам, таҳлилҳои иқтисодӣ нишон медиҳад ки масалан 178 000 аҳолӣ дар шаҳри хуҷанд истиқомат кунад, дар қайд бошад. агар дар қайд набуда бо мумкин изофатар бошад. бигзор тасаввур кунед ки ҳама рӯза боз то 250-200 ҳазор нафар ворид мешаванд. он роҳҳо инҳо камаш 5 соат дар шаҳр ё харид мекунанд ё ба корҳои худ мебиёнанд. ҳама ифода мекунад ки он роҳҳо, он марказҳои маиши хӯрокии умум, бозорҳо, дигар ваҳо мутобиқат намекунад дар ҳақиқат. лекин мо 10 сол 15 сол пеш гирем, агар аз тарафи мақомотҳои ҳам иҷрои шаҳри хуҷанд ҳам вилояти сухт, алалхусус дар шаҳри хуҷанд, мана роҳбари идораи роҳ ҳаминҷо нишастанд, дурӯғ гуфтан намонад. ҳозир мо қариб ки дар дохили маҳалло роҳҳоро мунфаш карда истодем. ҳам роҳҳои таъмирҳои капиталӣ, ҳам таъмирҳои ҷорӣ гузаронда истодем ки ин онро чӣ ифода мекунад. алахус ман дар ин барои худ қайд кардани ҳастам ки он талафот, он харҷое ки аз тарафи ҳамин шаҳру ноҳияҳо ворид мешавад, дар буҷети маҳалли шаҳри хуҷанд пешбинӣ нашудааст. бо ташаббуси ҳамаша раиси шаҳр муҳтарам маъруф муҳаммадзода ва раиси вилоятамон муҳтарам раҷаббой аҳмадзода дар ҳақиқат барои беҳбуди роҳҳои шаҳри хуҷанд, барои мунфашкуни дигар иншоотҳо бисёр кӯмак, бисёр маблағҳои калоне равона кардааст. ҳамин ба мо имконият медиҳад ки фақат системае ки ҳамаи дар ин ҷо мисалшо сохторое ки бевосита барои кам кардани садамаҳои нақлиётӣ вобаста система кор кардааст. масалан ҳамин рӯз қайд карданд ки дар кӯчаи шарқ, дар кӯчаи шарқ ман медонам савдоҳои кӯчагӣ ҳастанд. бевосита бояд ҳам аз тарафи мақомоти иҷроия шӯъбаи савдо, ҳам аз тарафи нозирони минтақавӣ ки дар он ҷо фаъолият мебаранд, ҳаминро риоя карданашон дар кор. ҳам аз тарафи
бозраси давлати автомобилӣ, ҳам аз тарафи мақомоти иҷроӣ, ҳам аз тарафи хадамоти давлати назорат, танзим дар соҳаи нақлиёт бояд мо дар ҳамбастагӣ кор кунем, ягон хел вай намешавад. Мана агар чуноне ки дидед кӯчи шаҳрро дар мисол гирем, агар кадом ҳолатанд буд, чӣ хел кардем. ин ҳозир дар ҳақиқат боз ман қайд карда ҳастам, мо ҳама тарафа аз тарафи дар шаҳри хуҷанд мо дар нақша дорем, дар ҳар сол чӣ қадар маблағро аз худ кунем, алахус барои мунфарш кунӣ ё васеъ кунӣ кӯчаҳо. барои васеъ кунӣ дар ҳақиқат гуфтид, мана шумо дар баромади худ гуфтид ки масалан кӯчаи камоли хуҷанде, терминали автовокзали кӯ нагирем, агар барои ина васеъ кардан ё барои инҳо сармояи калон лозим, аз ҷумла барои ҳамин кӯчаи васеъ кардан дигар. он вақте ки сармояи калон мешавад, мо метавонем ҳамин кӯчаро ё ҳам ба танзим доро, ҳам васеъ карда роҳ монем. Маслан назди таваллудхонаи шаҳрӣ чи микроноҳияи 34 автовокзали роҳи абрешим аст. Чуноне ки ман гуфтам, мана як худи аз ноҳияи ашт дар онҷо, мана дар инҷо мутахассисон нишастанд, дурӯғ гуфтам, зиёда аз 150 микроавтобус ворид мешавад ҳама рӯза. Якта аз худи ноҳияи ашт. Тасаввур кунед, Истиқлол ҳаст, Масчоҳ ҳаст, дигар ҳаст. ҳоли ман қайд намекунам таксиҳое ки дар онҷо фаъолият мекунанд. ин ҳамаш ба гардани шаҳр меояд. албатта ин имконият метиҳад ки мо ҳама тарафа ҳам ҷиҳати молиише бинем, ҳам ҷиҳати хушсифат, баландсифат хизмат расонӣ кардан. ман як пешниҳод доштам ки барои ҳамин пешгирӣ кардани садамаи роҳу нақлиётӣ, чихеле ки мебинем дар сомонаҳои интернете ҳозир бисёр чизҳо паҳн мешавад, мардума фикрашон тез ҳамин ҷорӣ мешавад. як пешниҳоди ман ки ягон ягон мисли ҳамин барнома ташкил карда шаваду ягон хел мисол роликҳои кӯта мисол дар ҳамон роҳҳо, ҷоҳое ки нақлиёт тез ҳаракат мекунанд, ҳамин хел часпик мешаванд, мегӯянд ҳамин хел пиёдагардоӣ дошта, мисол он ки ронандаҳои дошта, саволу ҷавоб байни онҳо гузаронда шавад ки мисол мардум аз шарман барои ҳамин чиза мисол шарманда нашудан, ҳамин чиза вай карданашон мумкин дарк карда мисол бисёртар чиз фаҳмиданашон мумкин. масалан як савол, ҳамин пагоҳи рӯз вақте ба дарс ба донишгоҳ меравед, бисёр будани ҳамин хуб мусофирон дар истгоҳ, зиёд будани мусофирон дар истгоҳ ва кам будани воситаи нақлиёт, масалан автобус ё микроавтобус, барои ҳаракати воситаи нақлиёт дар роҳ халал эҷод карданаш мумкин аст? чӣ тавре ки гуфтед, бисёр будани мусофирон ва пиёдагардон дар истгоҳҳое ки микроавтобусҳо бояд онҷо нақлиёти худро манъ кунанд. албатта донишҷӯён пагоҳи рӯзӣ бисёр ба дарс меоянд ва онҳо интизор мешаванд ки ягон микроавтобус ё автобус омада онҳоро ба донишгоҳ ё ба донишкадашон бурда расонанд. ва чӣ қадаре ки масалан микроавтобусҳо ҳарчанд ки ҷои нишасташон 20 ё 22 бошад, онҳо метавонанд то 50 то 60 нафар донишҷӯёнро ба микроавтобус ҷой карда ба донишгоҳ меоранд. боз ҳамон бошад ҳам норасоии аммо нақлиёт барои донишҷӯён дида мешавад ва аз ҳамин сабаб ҳам бисёр ба ҷамъ шудани донишҷӯён ба истгоҳҳо дида мешавад. ва вақте ки микроавтобусҳо меоянд ва мебинанд ки амин мусофирон бисёр ҳастанд, бо сигналҳои баланд яъне вай мекунанд, безота мекунанд, халқро ба гӯш нофуран сигналҳоро медиҳанд. аз ҳамин сабаб ҳам яъне асабонии ронандагон дида шуданаш мумкин аст. пас чӣ бояд кард? акнун таҳлил ва хулосаи шумо бо пешниҳодаш мешунавем. таҳлилаш якумаш ҳамин ки мана бисёр гапо инҷо шуд, нағз гуфта гузаштан ки ҳамон автобусам ҳозир бисёр вақт ҳамон фосилаҳои надоштаастанд. як вақтҳои пеш мана ронандамон ки мана намегӯян хизмати бехатарӣ буд, автобаза ҳонда ва муассисаҳои нақлиётӣ ба ҳамоно хатсайр баам тафтиш мекарданд ки ҳамон фосила риёя доштааст ё не гуфта. ҳамин чизо ба фикрам ҳозир бароҳо монда шудагиш нест. бисёр ронанда бисёри асабашон вайрон мешудагиш, навка гуфта гузаштем ҳамин бозори мисол атушба мегӯем ё пайшанбе мегӯем, ҷамъ мешаванд, баъд якдигарашон афгон карда ҳабқат карда ҳай карда меранд. ана бисёр чизо аз ҳамин. ин якумаш нишон метиҳад ки маданияти ронандагиҳо маданияташон паст будагиша.
қоидаи ҳаракати роҳ ҳамин чиз гуфта истода ки бояд ки ронанда маданияти худаш ки якдигарашо ҳурмат карданаш лозим аст. Лекин монда анами чиз баъзе ронандаҳо нест. Якдигарашоно ҳурмат кардан нест. Ҳамин ҷош биёдага назди мусофироба ҷанҷол байни якдигар, ҳақорати мешавад, дигар чиз мешавад ки ту вақти мана гирифти соати ман ба даромдӣ. Анамина ман якум пешниҳодам ҳамин ки ҳамун ба хадамоти ба танзим ёки худи муассисаҳои нақлиётӣ ҳамина хатсайр баям ба роҳ монанд. Мумкин ҳаст аст. Мумкин мо надидаги бошем. Ҳамина боз пурзӯр карда ҳамин тафтиша гузаронанд. Дигар масъалае ки масъалаи роҳсозо ба гуфтанд ки ман ҳамчун роҳсозӣ кӯрона гуфтанам мумкин аст ки шаҳри хуҷанд ба кӯчаи камоли хуҷандӣ ёки аз хуҷанд то ғафурфа рафтани мо ин давраи пеш вақти сохтимон шудагишам ҳозиранги шиддатнокӣ ба мутобиқат мекунад. паҳноиш мутобиқат мекунад. Чунки аз аввал ҳамин роҳи хуҷандам паҳноиш тахминан не точно طوری گفتنم ممکن است که شما شاهراه خوجان غفورов رو در نظر دارید؟ خوجان غفورov در نظر دارم که از 33 متر تا 38 متر پهنایی دارد. مطابقت میکنند. این کس منظور این کس داخل شهر؟ داخل شهر با شهر کوچه کمال خوجندی نزد پایشنبه اونیورماگ اینجا هم مطابقت میکند. از روی که استاندارد منم اونجا گذاشته است سنیپی که وقتی سیوز میگفتن 285 1976 برآمدگی از روی انمی سنیپ متقاعد میکنه. مسئله کوچه کمال خوجندی گفتگیم اکنون از سالهای 90 درجه پیش ساختمان شدگی سالهای 90 همونجا نقشه شدگی بود تا برآمدی یاوه راه وسیع کردن از مسئله گفتی و یا مبلغ یکمش دویمش اونجا بسیار خاندانا نزدیک ساختمان کرده شده که اگر موضوع خانه‌های همش کوچانی مگر بسیار خلق ناریزایی میشد و از جاشان نمیبرم. همین سبب اساسی همینه. لیکن مسئله که من گفتگیم همون تنظیمی که خط سیراب هست همین ممکن پرزور کردن لازم است که همین چیزا پرزور شود اگر با گویم یا کمتر میشه جنجال کمتر شدنش ممکن است و باعث خوب کاهش یافتن سطح صدمه هم شدنش ممکن است. تشکر. سلامت باشید. هفته بعد مؤسسه نقلیاتی هر یک چیز باید داشت. یک شتات داشت که شتاتی به اختیار حرکت رو مخصوصا اونجا واسطه نقلیات وای کری بودن تجزیه بودن میبرون نظارت بردن. البته چیزی که گفتن که مسئله همین کارگران و ناظرین بازرسی دولتی اتومبیلی همه روزه همون رقم‌های دولتی حتی میگیریم حتی جریمه کنیم مگه تاثیرناکی خود نمیرسن. این یکی از همین پس بدون مدنیت. من قاعده حرکت در راه جمهوری تاجیکستان سال 2017 تحت رقم 323 تصویب شد. در اونجا این قاعده حرکت رو اعضای کمیسیون ما تمام دولت‌های من این قاعده حرکت رو از جمهوری ازبکستان، جمهوری روسیه، گرجستان، قزاقستان، اوکراین گرفته بعد ما همین ساختیم یک وی کلان شد. که تمام راننده‌های ما در همونجا حرکت میکنن ما اجازه داریم رفته آمد میکنن یک برنامه یک قاعده حرکتی رو واسه درج کرده هستند که حاضر شرایط رو موافقت میکنند. متاسفانه بعضی راننده ها همین مدنیتشون پاس میکنن اوترای راننده درست اجرا نمیکنن میشود من کارگرای ما مثلا بسیار فایز چاره‌بینی سیاسی میشود در اونجا منگرفت میشن. چقدر گفتن اگر خود هم کارخانه و ترمینال ها نو واسه از شکل مالکیت اگر همونجا اشتراک کنن هوا اگر راهبری کنن نظارت برانگر با هم همین کمبودی و برطرف میشد. این یک مسئله. دوم اهل جامعه که همین خواهش میکنیم که پدر و مادر و معلم و استادان دانشگاه تمام استاداشون همه جهت ما باید که همه وقت همین فرزندان تربیت کنیم در روی همین وطنداری در روی همین بی‌خطری حرکت رو چون که جامعه ما باید سالم باشد سلامت باشد. من ببینید اگر صدمه راه نقلیاتی یک جراحت برداره که یک چند سال عمر آدم مثلا در یک زندگانی مثلا یک جراحت وزنی میگردد معیوب. این باید که ما همه وقت اهل جامعه اگر یک جایش کار کنیم باید خود ما کار پیش نمیرد. باید خود ما کار این کار رو که میگوین قانون درباره حرکت رو از سال 2018 تصویب شد. برنامه 17 ساعته است در مکتب ها در مکتب های مؤسسه تا مکتبی آموزان کار. همین رفته اگر پیشگیری کنیم اگر میآموزن همین پیاده گردن همین باید آموزن. من مرحمت پیشگیری می شود. من چقدر حاضر گفتن یک بعضی مؤسسه و بعضی من کارخانه که ساخته سازیم در حقیقت همون موافقت نمی کند برای چی؟
мисол магазин вай сохтагӣ мағоза сохтагӣ дар ҳама ҷо ягон майдончаи восилаи нақлиёт нест. ина як бор илтимос мекардам ки ҳамин ба ин шаҳрдориян як бор ба ҳамна ба назар гиранд дар оянда як пеш аз биное сохтан иншоата сохтан як бор фикр кардам дар ҳама ҷо майдончаи ҳамин восилаи нақлиёт нигоҳ дорем. чунки ҳама восилаи нақлиёт меояд дар ҳақиқат дар хати вай ҳаракат боз медорад тамбашӣ ба амал меояд. дар ҳақиқат монда дар мақомоти иҷрои комитаи давлатӣ шӯъбаи меъморӣ ва комиссияи шӯъбаи меъморӣ ҳаст. дар он ҷо метавонанд онҳоро ҷалб кунанд. мутахассисони бозрасии давлати автомобилӣ пешниҳоди худро диҳанд. албатта дида мешавад. ман аз ҳамин фурсат истифода бурда он секторҳои хусусие ки ширкатҳои нақлиётӣ умуман дар шаҳру вилоят фаъолият мекунанд гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки на балки ба шаҳри хуҷанд ворид мешаванд ё дар шаҳри хуҷанд он амру он қарорҳои раиси шаҳр ки ба таҳсиб расидааст оиди либосҳои ягонаи ронандагон пурра риоя намешавад. инро дида баромадан дар кор. тарзу тозагии дохили микроавтобус намуди зоҳирӣ мо бо қарори раиси шаҳри хуҷанд ҳаст ки он пештара газелҳои кӯҳна ҳаст ки вориди шаҳр шуданд манъаст алкай. аркун дида истода чуноне ки мо марҳила ба марҳила ба шаҳрдорӣ равона карда истодем ҳамаи фаъолияти худро. ман аз ҳамин иштироккунанда сохторҳое ки бо мо ҳамбастагӣ кор мекунанд имрӯз хоҳиш ва мо ҳамроҳи онҳо ҳастем ҳамеша барои беҳбудӣ ҳамин ҷомеаи ҳам ҳаракат дар роҳ ҳам нигаҳдори пиёдагард саломати он мо тарафдор ҳастем. саломат бошед. маҳмад чиз амисхони маълим илова кунам. мо бояд дар якҷоягӣ ҳамин бисёртар корҳои фаҳмондагӣ дар байни ҷавонон ҳозир бисёртар барвоҳ монем. инҷа бисёр волидон ҳузур доранд. аз ҳамин 181 адад садамаҳое ки дар ба қайд гирифта шудагӣ 91 ҳолат бо иштироки ронандагони то синни 30 сола ба вуқӯъ пайвастагӣ ки бар асари он 54 нафар ҳалок шуда 82 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштагӣ. барои ман бисёр аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамин хоҳиш мекардам аз ҳамин роҳбарои ташкилоту корхонаҳо роҳбарони муассисаҳои таълимӣ ки ҳамин корҳои фаҳмондагӣ оиди ҳамин риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бештар дар байни ҷавонон ба роҳ монанд. ва аз фурсати муносиб истифода ба роҳбарият ва ҳайати шахсии ҳамин ширкати телевизионии симои мустақили якум миннатдории худро ва роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилиро барои чунин барномаи пурмазмуну муфассал миннатдории худро мерасонам ва дар оянда эътимод дорам ки мо бо ҳамкории зич баҳри пешгирии садамои нақлиётӣ ба эътидол овардани вазъи садаманокӣ дар якҷоягӣ корбарӣ мекунем. ҳатман. саломат бошед. ташаккур. рафиқ подполковник гуфтанд қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳаракат ҳамунҷо 16 соата як вақто ҳамин буд мактабо ба донишкадаҳо ба лекин ба фикрам ҳозир ҳамин бисёр ҷо ба ҳамин ба роҳ монда шудагӣ нест. барои ҳамин ҳозир мана рафиқ подполковник гуфтагишон бар ин ки бисёр ҷавоно садама содир карда истодашон ба фикрам аз ҳамин бошад лиҳоз шуданаш мумкин аст. барои ҳамин мумкин ҳамуна бо аз нав ё ки худи ҳукуматҳо қарор баровардами мактаб донишкадаҳо коллеҷҳо ҳамунҷо бо ҷой кардан лозим аст ки ақаллан 16 соат ҳамчун пиёдагард мисол ҳамун маълимои дастмедодагӣ ҳамун чизҳо як бор фаҳмонда гузаран ба фикрам беҳтар мешуд. ман хоҳиш мекардам ки автобусҳо микроавтобусҳо ҳамин 3 минут истану худа халқа напоям будагиша гирану буравам ҷои холӣ кунад ҷои автобус чунки транспорт мӯл тамбашавӣ мӯл автобус мебиёд ҷо неки дарот вай дароз ку микроавтобусҳо унҷо малима универмаг ба хор рафта мегиранд то ним соата мистанд вай мумкин нест 3 минут высадка посадка табом. хоҳиши ман ҳамин сони якта бо хоҳиш дорам ки ҳамин кӯчи панҷшанбе нав шуда шудагӣ шарқ ҳамун ҷо фақат автобус гардад легковоиҳои ман кунад аз гулистон гаштан. ман боварӣ дорам агар давоми як ҳафта ҳар саҳар ва ҳар бегоҳ пайваста мунтазам 7 рӯз агар назорат баред воқеан ҳам ҳамдастӣ бо ҳамдастӣ воқеан ҳам вазъият ба эътидол омаданаш мумкин аст. ягтон ториқи ҳамин дар давоми як солеси мо ҳамин корро мекунем мана ҳар саҳар ҳамин раис ҳастан ҳар саҳар ҳамин корро мебарем. акун рӯзи дароз мо унҷо истодиам наметавонем бо дига корро ҳаст ҳамин мебурем бо ҳамун аҳвол лекин дар давоми як сол ҳар рӯз ҳамҷанд сайрӣ ҳамҷанд ҳама рӯза ҳамкорӣ дорем. инҷо боз дар ҳақиқат риоя накардани фосила имрӯз мо ба тартиби низом корхонаи давлатӣ
коммуниро даровардем, нақлиёти мусофир даровардем, лекин дуруст қайд карданд ки риоя накардани ҷадвали ҳаракат бар зиёд ворид шудани ба ҳар як хасар микроавтобусҳо. ин як тарафи мавзӯъ. акун фикр кунед ки вай на роҳбари хасаре ба риоя мекунад, на роҳбари ширкат ба аз ҳамин ҷо қоида вайрон кунӣ сар мекунад, шиддатнокӣ баланд мешавад, тамбашавӣ микроавтобусҳо бисёр мешавад. вақте ки мо ба рейтҳои муштарак мебароем, аллакай ҳамаи онҳо пинҳон мешаванд. пинҳон шуда ҳамто ки рафтем боз мебуранд. лекин ман бовари комил дорам ки онҳо як ӯҳдадории шаҳрвандӣ ҳамчун ронанда масъулият ҳис карда ба расмият меояд. мо омода ҳастем, ин ҷанг сохторо ҳама аз ҷумла мақомоти иҷроӣ омода ҳастем ки ба онҳо ёрӣ диҳем. мо ба новобаста шакли меоклад, мо дар хизмати он, мо бояд шахсан мо мусоидат мекунем ки роҳша нишон медиҳем ки ба расмият даровардан бошад. ва албатта ман боварӣ дорам ки ҳамаи он таклифу пешниҳодҳо ва ҳамаи он масъалаҳое ки имрӯз дар ин барнома матраҳ гардид дар ҳамин студия намемонад, зеро шумо ҳамаи шумоён масъулони соҳа ҳастед ва вобаста ба ҳамин проблемаҳое ки дар мавриди пешгирии садамаи нақлиётӣ мо суҳбат кардем, ҳама рӯза корбарӣ мекунед ва минбаъд низ ҳамин хуб корҳои худро боз ҳам пурзору ҷоннокам менамоед. албатта ва дар фарҷоми барнома ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳар хушиву нохушие ки пеш меояд онро аз қисмат медонем, аммо набояд фаромӯш сохт ки худи шахс низ сабаби омаду ноомадиҳо дар зиндагиаш шуданаш мумкин аст. аз ҷумла роҳ ҷои сабқату худнамоӣ, мағруриву нописандӣ нест. бори дигар ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро огоҳ намуда хотиррасон менамоем ки эҳтиёт ин нисфи ҳаёт аст. агар ҳар як нафар аз рӯи ҳамин гуфтор амал намоянд, шояд шумораи ҳодисаҳои нохуш ба мисоли садамаи нақлиётӣ низ коҳиш меёфт. боқӣ худ ва атрофиёнро эҳтиёт кунед, масъулият ҳис намоед. ин Печутоби замон аст. барои иштирокатон ташаккур. хайр.